ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Дар имрӯза навормон пешкаши шумо хонаҳои фурӯширо мекунем бо нархҳои дастрас, арзон ки тариқи кредитам харидоришон карда мешавад дар новостройкаи ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши мис назди марказ, назди ҳукумати ноҳияи Рӯдакӣ. Бениҳоят проекти хуб, замонавӣ мебошад дӯстони азиз. Айни замон дар ҳолати котлован қарор дорад, сохтмонаш ба пуррагӣ рафта истодааст дӯстони азиз. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир худи сохтмонро нишон медиҳем, суроғашро нишон медиҳем, нарху наво, проектҳои хонаҳо ҳамашро ба пуррагӣ ба шумо дар имрӯза навормон мефаҳмонем. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Айни замон дар гардиши мис ноҳияи Рӯдакида қарор дорем. Аз ин тараф бозори Давлати Зафар ва роҳ ба сӯи фабрика мости 46 микрорайон, аз ин тараф бошад ҳукумати ноҳия, маркази ноҳия. Сохтмони имрӯзаамон дӯстони азиз дар мана ҳамин ҷо ҷойгир мебошад. Рашт сохтмон. марҳамат дӯстони азиз, худи сохтмон бинои 13 ошонага мешавад, плюс аз болош пентхаус, дарозиаш 54 метр, паҳмияш 22 метр дӯстони азиз. тарафи пеши бино мана ҳамин тараф мебошад дӯстони азиз. дута подъезд мешавад, дар як подъезд 7 хона мешавад ва дар як подъезд дута лифт мешавад дӯстони азиз. лифтҳои замонавӣ мечаспонанд тамошобинони гиромӣ, лифтҳои бе барқ кормекардагӣ, яъне агар мабодо барқ дар бино хомӯш шавад, лифтҳо 24 соат бебарқ кор мекунанд. фикр мекунем бениҳоят чизи хуб аст дӯстони азиз, асобена барои одамоне ки бо мисол падару модаро, бо биби бобоошон, бо одамои калонсол зиндагонӣ мекунанд дӯстони азиз. бениҳоят чизи хуб аст, чунки ҳамавақт 24 соат лифти шумо кор мекунад бе ташвиш. дар худи бино барқ ва об доимӣ мешавад дӯстони азиз. дарҳову тирезаҳое ки ширкати сохтмонӣ мечаспонад, дарҳову тирезаҳои қиммат ва босифат мешаванд дӯстони азиз. новостройка дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад дӯстони азиз. садик 100 метр, дута мактаб 100 метрӣ дар наздаш, бозори масолеи сохтмонӣ 150 метр, бозори хӯрока бошад 200 метр, масҷид 250 метр. то маркази ноҳияра дӯстони азиз тақрибан 300-350 метр мебошад. боз ба ғайр аз ин боғчаи кӯдакона, яъне детский площадкаи замонавӣ дар назди худи ҳамин бино сохта мешавад. хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии бино қарор дорад дӯстони азиз. инфрасохтори беҳтарин дорад. худи биноам дар назди роҳи мошингар ҷойгир мебошад. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. ҳам ба тарафи ноҳияи Рӯдакӣ, ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе воситаи нақлиёт зиёд мебошад. такси, маршрутка ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. ва чӣ хеле ки мебинед, сохтмони новостройка ба пуррагӣ ба пеш рафта истодааст. ҳамаи коргаро кор карда истодаанд. ҳоло аз баландӣ ин сохтмонро нишон медиҳем дӯстони азиз. мебинед чӣ қадар шумораи коргаро зиёд мебошад. акнун гап мезанем оиди нарх. нархи 1 метри квадратӣ аз 2 то 6 ошона $500 мебошад, аз 7 то 10 ошона $450 ва аз 11 то 13 ошона $400 сари 1 метри квадратӣ. албатта ки дӯстони азиз, агар шумо маблағи хонаро ба пуррагӣ нақдӣ якуяк бора пардохт кунед, нархи хона барои шумо савдо карда мешавад, муомилаи хуб дорад, сари ҳар 1 метри квадратӣ савдо мешавад. варианти кредит аниқтараш рассрочкаам ҳаст дӯстони азиз. чӣ гуна? 50% пули хонаро ҳозир пардохт мекунед, 50% боқимондаро то дом будшавия ҳар моҳ камкамӣ супоридан мегиред дӯстони азиз. ин вариант ҳам ҳаст. бениҳоят варианти хуб мебошад дар ҳолате ки мисол шумо агар маблағатон камтар бошад, ё ин ки агар хоҳиш доред ки пулотонро дар ягон ҷо сармоягузорӣ кунед, чунки албатта ки дар ҳолати котлован, дар ҳолати саршавии сохтмон нархи хонаҳо бениҳоят арзон ҳастанд. баъд аз оне ки бино сохтмонаш ба анҷом мерасад, нархи хона сари ҳар 1 метри квадратӣ чанд сад доллари боло мехезад. барои ҳамин имконияти хуб аст барои сармоя гузоштан. метавонед ба ҳазур 50%ро ҳозир пеш пардохт кунед, 50% боқимондаро ҳар моҳ камкамӣ то дом будшавия пардохт кунед.
дӯстони гиромӣ, дар оянда бино ман ҳамин гуна зебову замонавӣ мешавад. Дӯстони азиз, ин лоиҳааш мебошад. дар наздаш албатта ки боз як боғчаи кӯдакона соз карда мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ҳозир бошад ба шумо проекти хонаҳоро якта ба якта нишон медиҳем дӯстони гиромӣ, то ки шумо донед ки чӣ гуна хонаи ояндатон проекташ мешавад. Дӯстони азиз, марҳамат, бинои истиқоматӣ чӣ хеле гуфтем ду блок мешавад, дута подъезд. Як подъездашро ба шумо нишон медиҳем, чунки ҳар душ як хел мебошад. Дӯстони гиромӣ, ана подъезди бино, ин даромадгоҳи подъезд мебошад, коридори подъезд. Дар як подъезд 1 2 3 4 5 6 7 ҳафта хона ҳаст. Дӯстони азиз, фақат ду хонагаву як хонага, се хонага нест. Аммо метавонед як хонагаро харидорӣ карда ба ду хонага табдил тиҳед, метавонед ду хонагаро харидорӣ карда ба се хонага табдил тиҳед. маҳсулотҳои ҳама хонао калон мебошад. Барои ҳамин ба ҳазур метавонед як ҳуҷраи иловагӣ зиёдтар кунед. Дӯстони азиз, ин як хонага мебошад. Дӯстони азиз, як хонага 66,65 метри квадратӣ даромадгоҳ аст, ҳоҷатхона бо ҳамом, ошхона бо балконаш ва ин бошад ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб. Аксарияти хонаҳои ҳамин бино балкон доранд. Ин ду хонага мебошад 81,72 метри квадратӣ даромадгоҳ, ҳоҷатхона бо ҳамом, ҳуҷраи хоб бо балконаш. ин бошад ошхона треза дорад ва ин бошад ҳуҷраи истиқоматӣ. ин дуюм як хонага 55,61 метри квадратӣ даромадгоҳи хона, ҳоҷатхона бо ҳамон, ин бошад ошхона треза дорад, ин бошад ҳуҷраи истиқоматӣ. боз яктаи дигар як хонага дӯстони азиз 50 метри квадратӣ мебошад, даромадгоҳ аст, ҳоҷатхона бо ҳамон, ошхона ва ҳуҷраи истиқоматӣ. ин бошад дӯстони азиз боз яктаи дигар як хонага 58,96 метри квадратӣ, қариб 60 квадрат аст. ин дӯстони азиз даромадгоҳи хона мебошад, ҳоҷатхона бо ҳамом, ҳама хонаҳо ҳоҷатхона бо ҳамомаш қариб алоҳида мебошад. дар ин ҷо гардероб дорад, ҳуҷраи истиқоматӣ ва ошхона. Дӯстони азиз, мегузарем ба аз ҳама хонаи калонтарини подъезд. Дӯстони гиромӣ, ду хонага 91,99 метри квадратӣ, яъне 92 квадрат аст. Дӯстони азиз, ин даромадгоҳ мебошад. Дӯстони азиз, санузел, ҳуҷраи хоб бо балконаш, ошхона, боз яктаи дигар санузел ва ин бошад ҳуҷраи истиқоматӣ бо балконаш. ин хона дута балкон дорад. Дӯстони азиз, ва ин бошад охирон хона, як хонага 66,65 метри квадратӣ. Проекташ мисли ҳамин мебошад, яъне даромадгоҳ дорад, ҳоҷатхона бо ҳамон дорад, прихожа, ошхона бо балкон ва ҳуҷраи истиқоматӣ. мана ҳамин гуна проектҳо аз дӯстони азиз квадратураҳоро ба шумо гуфтем. барои ҳамин марҳамат метавонед биёед аз пеши дилхоҳ проекте ки ба шумо махкул аст интихоб кунед. Дӯстони азиз, аз 2 то 13 мошина мана ҳамин гуна проект мебошад. боз дар 14 мошина пентхаус аст ва омада алоҳида маслиҳат мекунед. дӯстони гиромӣ, марҳамат, худи сохтмон чӣ хеле ки мебинед дар ҷиҳати оли сохтмон рафта истод. Дӯстони азиз, акнун мефаҳмонам мана ҳамин бозори давлати Зафар мебошад. ин дӯстони азиз мактаби Пушкина чӣ хеле ки мебинед дар назди бино 150 метр аст ҳамагӣ. ва ин бошад дӯстони азиз, боз яктаи дигар мактаб аст, дар наздаш ҳукумати ноҳияву дар рӯ ба рӯяш парчам ва ҳайкали Исмоили Сомонӣ, болотар бошад аллакай бозорчаи ноҳияи Рӯдаки. Дӯстони азиз, хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. Дӯстони азиз, минтақаи беҳтарин аст, худи бинам дар назди роҳи Мошингард. ва ба ҳамин набормон ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. рақамҳои ширкат дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред занг занед, пурсон шавед. аз мо танҳо реклама мебошад. Дӯстони азиз, барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, ба рӯи кор, худо нигаҳбон.